бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар ба онҳо духтури дандон дар кор бошад, ба ан ҳамин рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали Юрист Тиҷей ба онҳо муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. онҳо ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа мекунанд. бародарони тоҷик шуморо дастгирӣ хоҳанд кард. ассалому алайкум ба ҳар нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Инак мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи қарори раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои даъват ба хизмати ҳарбии тирамоҳӣ. Ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки 10 рӯз мешавад даъват ба хизмати ҳарбии баҳорӣ ба анҷом расид ва инак имрӯз бо даъват ба хизмати ҳарбии тирамоҳӣ қарораш аз ҷониби раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ буромад. дар ин қарор қайд кардагиянд ба хизмат даъватшудагона аз соли таваллуди 1993 то 2002. бештари одамо савол метиҳанд ки кадом синну солора ба хизмат даъват мекунанд. аз соли 1993 то соли 2002 то 25 сентябри соли равон бояд ҳар як шаҳрванде ки ба хизмат даъват карда мешавад аз муоинаи тиббӣ гузарад ва шахсое ки агар бемориҳои табобатшаванда дошта бошанд, онҳо муолиҷа карда мешаванд ва баъдан ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. муолиҷа аз тарафи давлат ройгон бемориҳое ки мақсад он бемориҳо табобат мешаванд ва бо ҳаста иҷада бемориҳое ки табобатнашавандаи вайҳо аз хизмати ҳарбӣ озоданд ва шахсое ки яккаписаранд аз хизмат озоданд ва шахсое ки дар ягон ҷо таҳсил мекунанд ва ё шахсое ки мақсад оиладор ҳастанд, соҳиби 2 фарзанд ҳастанд ва дар ҳолати набудани шаҳрванд дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои ба хизмат нарафтан ягон намуд ҷавобгарӣ мутобиқи қонун пешбинӣ шудагӣ нестад. ва боз як чиз дигара қайд карданем ки баъзан нафарҳо мегӯянд ки то хизмат накунӣ ЗАГС намекунанд. ин гап низ дар қонун омадагӣ нест ва ягон амру фармон нестай оиди ин сухан. танҳо аз ҷониби роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як маҷлиси худ гуфта шудагие ки мақсад ҳар шаҳрванде ки ҳар шахсе ки ба вазифаи давлатӣ ба мансаби давлатӣ таъин мешавад бо ваени билет қабул карда шавад. оиди зан гирифтан ягон амр ё ягон фармон омадагӣ нест бародаро. ҳамин буд оиди хизмати ҳарбӣ даъватшавиш ба тирамоҳӣ хабари имрӯзаи мо. агар ки ягон савол дошта бошед дар бораи хизмат ё ки дигар чизҳо умуман дар ҳамин мавзӯъ видеоҳои пештараи мара хоҳиш мекунам будрони тамошо кунед ва саволҳои худтон ҷавоб мегиред ва дар канали Юрист Тиҷей ҳатман обуна шидана фаромӯш намекунем. ягон савол бошад дар комментария ё ки дар Instagram ё рақамҳои Viber 501 33 86 33 саволотона равона кунем ба мо. ва инак бародарои азиз як чиз дигара қайд карданем ки ҳамин вақтҳои охир баъзан нафарҳо маҷбур кардастанд моро ки аз сабаби суханҳои бадшон мо аз ҳамин шабакаи ютуби худмон даст бикашем, кори ютуба баст бикунем. ман як чиза ба ҳамаи шумо хотиррасон карданем ки тӯли чандин сол то ҳозира дар ютуби ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин гуна шабака ба монанди шабакаи ман набуд, яъне ки шабакаи юридически консултатсияи бесплатна барои шаҳрвандо. мо ба ҳамин хотир тасмим гирифтему ҳамин канала тӯли 2 солаи пеш бурдастем, видеоҳо нашр мекунем, қонунҳоро мефаҳмонем ва дигар чизҳоро умуман барои халқ як консултатсияи бесплатнаи ҳамин чиз. ҳаматон медонем бародаро ки ман ё ки шумо пеш ягон адвокат бирем барои ягон мушкилимона фаҳмондан, ягон совет гирифтан, ҳамун любойташ шумо ҳеҷ не 200-300 сомон барои 5 минут гапзадагишон мегиранд. бародарои азиз, ман ин суханҳоро ба чӣ хотир гуфтаистам? ба хотире ки шумо аз ҳамин фурсат истифода бубарену мақсад як чизеро ки ман мефаҳмонам ҳамун чиза ба худтон боомӯзен. ин суханҳое ки ман гап мезанам дар ин канал, бародарои азиз, ҳар суханеро ман гап мезанам мутобиқи қонун, мутобиқи кодекс, мутобиқи боб, мутобиқи китоб гап мезанам. мақсад ман ягон мавзӯъ аз пеши худам гап задагӣ нестам ё ки номи ягон видео ман пеши худам мондагӣ нестам. ҳамаш дар чорчӯбаи қонун мутобиқат мекунад ва бар зами ҳамин қадар меҳнатҳои мо баъзан бародарои бемафкура медроянд як комментарияҳои қайд мекунанд ки моро маҷбур мекунад ки ҳамин гуна видеоҳо кардана бас бикунему шабакаи худмона барҳам битиҳем ва хотири ҳамин чандин одамое ки моро тамошо мекунанд боз худмона ҳавасманд мегирему мегӯем биё барои ҳамиё баҳри ҳамиё видео кардан мегирем. ба ҳамин хотир танҳо ай шумо
дастгирӣ лозимае бародарои азиз. ҳар кас метавона оиди ҳамин суханҳои ма фикри ақидаи худша баён бикунад дар комментария, то ки дигарорам бихонану бифаҳманд ки чӣ фикр дора оиди канали юристиҷей. ва дар охир гуфтанием ки мақсад боз чанд каси дигар, чанд нафарои дигар қайд мекунанд ки шумо блогерҳо барои пулен, барои дигар чизҳо. Ман боз мегӯям бародарои азиз ки то анҳамин рӯза монанди шабакаи ма дар ютуби тоҷикӣ нест ва набуд. Ба ҳамин хотир ман шабакаро кору фаъолиятро оғоз кардам, то ки як кӯмак барои шаҳрвандон шавад. Ҳастанд нафарое ки аз ҳуқуқу уҳдадориҳои худшон бохабар нестанд. баҳри ҳамво ман ҳамаи мавзӯъҳоро кардагиам ва ин ютуб бародарои азиз мо да ӯ қадар пуле наметиҳад ки мақсад мо ба пули и бигирем дигар коромона пеш бибарем. ҳамон қадар пулет метиҳад ки барои кори худаш расход мешавад. мақсад дар инҷа вақте ки мисол беморӣ набуд, мо офис мерафтем, дар инҷа монтаж мерава, интернет мераву сиёмка кардану дигар умуман ҳамаи ҳамин корҳои худаш да ҳамун худаш мерасад. барои ҳамин ҳар як сухане мегӯем аввал андеша, баъд гуфтор. ҳамин гапа фаромӯш накунем. дар паноҳи Аллоҳ бошем бародарои азиз. раҳмат ҳама нафароеда ки то ин ҳамин рӯза маро дастгирӣ карда буданд ва дастгирӣ мекунанд аз канали ма умед доранд. ҳама каса худованд нигаҳбонтон бошад.